ассалому алайкум дӯстои азиз, мардум тамошобинони канали Саудо ТВ. Мо дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, назди поликлиникаи Навда қарор дорем бачаҳо. Ана ҳамин доми мо, доми 13 этажаи хонаи мо дар этажи 10 қарор дорад. Дӯстон, хулоса абзор мекунам, гирду атрофа нишонтон метам. Навора тамошо кунед бачаҳо. Ами наворда лайк монен, дар канал подписатсия кунед. Чанд қадр дастгирӣ шава, хонаҳои арзон худо хоҳад мешавад дӯстон. Хулоса навора шурӯъ мекунем, дальше тамошо кунем видеоро. Дӯстои қадрдон нигоҳ кунед. Ин ҳами доми 13 этаж. Хонаи мо дар этажи 10 қарор дорад. Адреса нигоҳ кунед бачаҳо, адреса. Кадом тиреза будака? Он тирезаи ҳоида тирезаи ки. Ин нигоҳ кунед инҷа. Ин ҳами я? Ин ҳа. Ана мишай? Ҳар дам тиреза. Ами ҳар шай хона я? Дӯстои ин ҳами ду тиреза бинед на? Ана ҳами я дӯстои азиз. Инҷа ки ҷой? Нигоҳ кунед. Маркази саломатии ноҳияи Рӯдакӣ. Ана адреса бинед ки ҷои мо. Ай ҳамиҷа дӯстон бозори Сафина мешавад, баъдан исмем Петов мешавад, баъдан ами маркази саломатӣ мешавад, баъдан дом мешавад. Бисёре мепурсад ки хоб Садиқ мактаб масҷид ки ҷо дорад. Нигоҳ кунед дӯстон. Ана ҳами кране ки мебинен, деволои зарде ки мебинен, ана ҳами забори зард бачаҳо азиз. Ана ҳами забори зард Садиқ ай бачако. Садиқ. Мактабаш ҳам дар ҳамун ҷай. Ана ҳамун рости Садиқ тарафи дасти чап дӯстон дута масҷид ай. Масҷиди панҷвақта ҳам ҳастай, масҷиди ҷамъахона ҳам ҳастай. Адрес шумо дар фаҳмо бошад дӯстон хуб ай. Ана ҳами дом. Ана бо дальше мерем ай таги дом ин тараф. Нишон метем таги дома, баъдан дохили хонаро нишонтон метем бачаҳо азиз. Лайкотонро монен, дар канал подписатсия кунед, меревам. Дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акаро навор мекунем, дар аввали видео рекламашро мекунем. Шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. Иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунен. Ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтаринае ки мо ҳамроҳш кор мекунем. Дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бигӯм, ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. Ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. Гӯш кунен, фақат аз номи Саудо ТВ Акада муроҷиат кунед бачаҳо азиз. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. Агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. Ана ҳамин дӯстон медонед чи ай? Генератор. Хай худо ҳеҷ вақт свет намбара, хай мабодо, хеле ҳолат мешава, ҳолатҳои техника гардон бара. Ана ҳамин шуморо дӯстон дома ба свет таъмин мекунад. Ана ин хонаша чи дӯстон? Инҷа трансформаторе ки ҳамин домда ки ҳастани свет ҳаст дӯстон азиз. Ава. Инҷа айсо баниса светошона. Ина дӯстон инҷа маркази саломатӣ ина баниса. Хулоса дӯстон 10 этаж мерем, навора бо далшо тамошо кунем. Дӯстои меҳрубон, ина мо дар этажи 10 қарор дорем. Гирду атрофа бинед. Ина хулоса домо. Ина. Ана инҷа 10 этаж, ҳа бо далши бо этаж мешава. Нигоҳ кунед бачаҳо азиз. Ҳамин ҷе кафелора мондагиам. Ина дӯстон мақсад кор рафтисай. Нами ҳолат. Ина тирезаш. Инҷа якта лифт. Инҷа мешавад дута лифт. Мақсад
корбо лифтам рафте сай кадестан азиз. خب اینا کافل اینا دوستان خلاصه باور کنید برای انتظار اونا چوت که اینا بچه عزیز اینا همه گاتوه دوستان انا بو این اینجا خانه ما دوستان نمو تماشا کنیم با دلچین نشان دادم دوستان مهربان اتاج دهم سه در خانه در عموم مساحتش 72 کوادرات متر بانیا حاجت خانه کухні ادنی سه خانه دو تیریزه داره باشه عزیز اینجا کلدرش خلاصه دوستان ابزار میکنم ویدیو را تماشا کنین لایک رو بکنین بچه‌های اینستاگرام تیک توک فیسبوک فقط با مدی مردم یوتیوب نشین شما هم دست یک نین ویدیو اساسی در یوتیوب کانال سعودت تv میبره полностью айнол нишон дода ҳастем инстаграм тикток фейсбук дар инҷа дӯстон видео камтар кӯтоҳ мешава хулоса ки абзора тамошо кунем бачаҳо бародари азиз дари главни ина дӯстон баъдан мешава калиддораш инами ҳолат ина дӯстон дар инҷа ҳоҷатхона дӯстон аддени ҳоҷатхона мешава як хона дар инҷа детский иҷода мешава ванна нигоҳ кунем кадом ҳолат инами ҳолат кадаги хулоса иҷа якм хона ҳамин ҳолат як чиза нигоҳ кунем расчёти теплый пол гирифтагиам бачаҳо яъне ки спирало ҳама гузарондагӣ тайёрай нигоҳ кунем ҳамира нигоҳ кунем бачаҳо баъд омадем бо нагӯем ки дигар чӣ будай ина тиреза ай хонаи детский ба хонаи дигарра тиреза бачаҳо ина дӯстон инами ҳолат хулоса ҳамин як одати дорем ки чизе ҳастай нишон диҳем хубайда бачаҳо калидор баъдан ҷа мешава кухни бачаҳо азиз ина кухниш ин дӯстон хатардон ай кухни ба хонаи дигара бо тиреза розетка гузаронагӣ ҳамаш ина корбори сантехникӣ кадагӣ ака турбои об ҳама гузарондагиам ина дӯстон хонаи дуюм хона дӯстои азиз ина потолокш инами ҳолат хулоса аҷибо бинем бо ягон савол боша бо рақамҳои акада менависем хонаи сеюм дӯстон ина дӯстои азиз сеюм хона потолокш бозори сафина мешава баъдан пту баъдан доми мо дӯстон ина бардорои меҳрубон чӣ хеле ки абзора дидем хонаро то ҳадди имкон нишон додем нархш боша агар 440 000 сум бо муомила 72 квадрат се дар хона бания ҳоҷатхона кухни аддени хатипача ду тиреза 440 та бо муомила дора бардорои инстаграм тикток адресҳои пурра дар описани ватсап зеркнен поле мебурай маълумото мардуми ютуб рақамҳои соҳибхона рӯи экрани шумо ҳай ягон саволо боша агар метонен занг зада пурсоншен як чиза мегӯм ҳамин наворда лайк монен ай ки ҷо хона монем комментар якнен кадом тараф баъдан ватсап ма рӯи экрани шумо хонаҳотона роӣ кунен ёки омадаам хеле хушрука навор мекунем дар сайтҳои мо мақсад сайтҳое ки эълон мекунем 4 ютуб каналай 2 инстаграмай фейсбук телеграм тикток бачаҳо мақсад чиай ҳаракат ка ба зудӣ савдо мекунем савдо дар саудо тв раҳмат ки моро тамошо мекунед дӯстон